дӯстони азизи ман, нафароне ки аз ожангҳо, доначаҳо ва доғҳои рӯятон халос шудан мехоҳед, вазни зиёдӣ дореду хароб шудан мехоҳед ё баръакс хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед, пас дар ширкати Атомӣ шумо метавонед роҳи ҳалли худро пайдо намоед. Шумо метавонед дар ширкати Атомӣ регистратсия шавед, дар 6 моҳ ҳамагӣ 2 маротиба харид кунед ва 2 нафари дигарро дар зери номи худ регистратсия кунед. Бар замми ин хубиш бо дар чи аст ки ҳар ҳафта аз ҷониби ширкат шумо соҳиби туҳфа мешавед. Балҳои шумо намесӯзанд, ҳам хел зиёд шудан мегиранд агар коратонро сари вақт иҷро кунед. Маоши нағз дорад. Боз дар ин ширкат кремҳо ҳаст барои пӯсти рӯй. Хуб маҳсулотҳои фоидаовар дар ин ширкат зиёд аст. Барои ҳамин ба ҳамаи шумо тавсия медиҳам ки даромада дар ин ширкат регистратсия шавед ва соҳиби маоши хуб шавед.